салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, шабатон ба хайру шодӣ бошад. Ҳамватанони азиз, бисёр бародарон ба мо тамос баромаданд дар WhatsApp ки бобои Исроил дар тамос нестанд, мақсад дар связ нестанд. Бародари азиз, хавотир нашавед, вай одам дар чӯли Қазоқистон, гӯем дар тарафи Қазоқистон заправка даромада, телефона аз заправка фаромӯш кардагӣ. Барои ҳамин бародари азиз дар связ нестанд. мо он кас ки дар связ баромадаем, худо ба шукр, алҳамдулиллаҳ, расидагӣ ҳастанд Тоҷикистон, борои мисол тақсим кардан уже борои душанбе мондагӣ худохоҳад пагоҳ тақсим мекунанд. Борои ноҳии айнии деҳаҳош боло дар Марзичу, Ҳайронбеду, Махшеваду, Диҷику тарафҳои ҳамон ҷо дода фуронда истоданд. Ин тараф борои Сангистону, Зосуну, Томину, Путхину, Гузари Боду боло ҳама борошона гирифтанд. Худо хоҳад мана ҳамин рӯз мо дар тамос будем. Бори Варзи Манор, бори Хушека, Дардар, Зеробод оҳиста оҳиста тақсим карда истоданд. бародарои Душанбе, хавотир нашавед, мо як бародар ки дар тамос будем, худо ба шукр якдигарро фаҳмидем. дӯстони азиз, ин техника, ин мисол бар сири ҳар кас омаданаш мумкин телефонҳои мақсад гум мекунанд. барои ҳавай бародари азиз асла хавотир нашавед. Бародари мо расидагӣ иншоаллоҳ худо хоҳад ки дар шаҳри Екатеринбург омадан номерошона ватсанавӣ мекунанд, ҳамон номеро ба кор медорад, ҳамон WhatsApp. барои ҳавай хавотир нашавед, боратон 100% иншоаллоҳ ба манзилатон, ба хонатон мерасад. дӯстони азиз, ногуфта намонад, билетҳои арзон номерои ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. дуогӯи мо бошед, дуогӯи ватан модар бошед. худатонро эҳтиёт кунед. ассалому алайкум.